Дар оғози боз як ҳафтаи нав барои шумо дуруд мефиристам аз дафтари марказии Радиои Озодӣ дар Прага. Имрӯз 24 август аст, азизон, ва соат ба вақти инҷо 7 субҳ. Ҳоло фурсатест, ки ман барои шумо ахбори Тоҷикистони ҷаҳонро муаррифӣ мекунам. Барои он ки рӯзатонро бо Радиои Озодӣ оғоз мекунед, миннат дорем ва ҳоло бо иҷозати шумо рӯ меорам ба хабарҳо. Ва нахуст дар бораи парвозҳои чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон барои имрӯз мегӯям. Тибқи рӯйхати тасдиқшуда, имрӯз анҷоми 4 парвоз дар назар аст. 2 парвоз аз Москав ба Душанбе аз сӯи ширкатҳои Тоҷик Эйр ва Сомон Эйр ба нақша гирифта шудааст. Ҳамчунин имрӯз аз Новосибирск ва Қазон ба пойтахти Тоҷикистон парвоз хоҳад шуд. Охири ҳафтаи гузашта боз 2 ҳизби сиёсӣ дар Тоҷикистон номзадҳои худро барои ширкат дар интихоботи президентии 11 октябр пешбарӣ намуданд. Ҳизби социалистии Тоҷикистон Абдуҳалим Ғафуров, раиси ин ҳизбро, рӯзи 20 август номзад ба мақоми президентӣ пешниҳод кард. Раҳбари 69-солаи ин ҳизб дар интихоботҳои президентии соли 2006 ва 2013 низ номзад буд, вале бо дарёфти ками овози интихобкунандагон мағлуб шуд. Мунтақидони Ғафуров бар ин назаранд, ки ӯ як номзади идорашаванда аз ҷониби ҳукумат аст, вале худи ӯ мегӯяд, мустақилона амал мекунад. Ҳизби Демократи Тоҷикистон дирӯз номзади Саидҷафар Усмонзода, раиси ин ҳизб ва вакили парлумонро, ки ҳамвора барои пуштибонӣ аз ҳукумати кунунӣ интиқод мешавад, ба мақоми президенти Тоҷикистон пешниҳод намуд. Саидҷафар Усмонзода дар анҷумани ҳизби Демократ гуфт, ки ҳадафаш аз иштирок дар интихобот беҳтар кардани зиндагии мардум, хубтар кардани шароити кори соҳибкорон ва кӯмак ба камбизоатон мебошад. Усмонзода низ дар интихоботи президентии соли 2013 ҳамчун номзад иштирок карда, ба иттилои Комиссияи марказии интихобот овози камтаре ба даст оварда буд, вале дар интихоботҳои парлумонии соли 2015 ва 2020 ҳамчун вакил вориди Маҷлиси намояндагон шудааст. Дар ҳамин ҳол Раҳматилло Зоиров, раиси ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон, ягона ҳизби мухолиф дар кишвар, гуфт, ҷонибдоронаш муқобили ширкати ҳизб дар интихоботи президентӣ мебошанд. Ӯ рӯзи 21 август дар саҳифаи расмияш дар Фейсбук навишт, дар созмони ҳизб аз эҳтимоли пешбарии номзадии Рустами Эмомалӣ, писари бузурги Эмомалӣ Раҳмон, ба мақоми президентӣ нигаронӣ карда гуфтанд, агар номзадии ӯ пешниҳод шавад, эҳтимол дар кишвар ҷанги шаҳрвандӣ сар занад. Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон, ки Эмомалӣ Раҳмон ва писараш узви он мебошанд, то кунун номзади худро барои ширкат дар интихобот маълум накарданд. Инчунин, ба гуфтаи Зоиров, 2 бахши вилоятӣ, 15 созмони шаҳриву ноҳиявии ҳизбаш гуфтанд, ки ҳизб набояд дар интихобот ширкат кунад ва 8 созмони дигари ҳизбӣ талаб карданд, ки интихобот ғайриқонунӣ ва бойкот шавад. Бо ин ҳол Зоиров гуфтааст, ки тасмими ниҳоиро то охири моҳи августи соли равон Шӯрои сиёсии ҳизб хоҳад гирифт. Александр Лукашенко, раиси ҷумҳури Беларус, ки бахше аз мардум зиёде аз 2 ҳафта боз истеъфояшро талаб доранд, шоми 23 август баъди пароканда шудани норозиён бо чархбол хиёбони марказии Минскро гашт. Ӯ дар даст силоҳ ва дар тан ҷавшан ё либоси тирногузар дошт. Лукашенкоро писари 15-солааш Николай ҳамроҳӣ мекард. Ин наворо хадамоти матбуотии президенти Беларус пахш намуд. Рӯзи 23 август дар шаҳри Минск раҳпаймоии Беларуси нав баргузор шуд ва дар он 100 000 нафар ширкат карданд. Лукашенко баъд аз назорати хиёбонҳо бо чархбол ба қасри Истиқлол баргашт ва ба нирӯҳои ОМОН ибрози сипос намуд ва ҳамзамон гуфт, мо бо онҳо ҳисобу китоб мекунем. Интихоботи президентӣ дар Беларус рӯзи 9 август баргузор шуд. Аз он замон то кунун гурӯҳи аз сокинон ба натиҷаҳои расмии интихобот, ки Лукашенкоро бори дигар пирӯз эълон кардааст, розӣ нестанд ва истеъфои ӯ ва баргузории интихоботи навро талаб доранд. Эътирозгарон мегӯянд, дар ҳисоби раъи мардум тақаллуб сурат гирифтааст. Рақиби асосии ӯ дар ин интихобот Светлана Тихановская, ки ҳоло дар Литва паноҳ бурдааст, мегӯяд, 60 то 70% интихобкунандагон аз ӯ пуштибонӣ карданд. Нисбати ронандаи зил аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. Дар ин бора Вазорати корҳои дохилӣ хабар медиҳад. Мошини Асҳобиддин Раҷабзода 17 август ҳангоми бозгашт аз як ҷаноза дар ин ноҳия ба чуқурии 16 метр чапа мешавад. Дар натиҷа 4 нафар, ки аз 17 то 47 сол доштанд, ба ҳалокат мерасанд. 8 каси дигар дар пайи ин садама маҷрӯҳ шуданд. Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Тоҷикистон мегӯяд, ки дар як шабонарӯзи охир дар кишвар 34 ҳодисаи нави бемории COVID-19 дарёфт гардида, дар маҷмӯъ шумораи гирифторони ин беморӣ ба 8311 нафар баробар шуд. Дар айни замон 80 нафар гумонбарон зери назорати табибон қарор дошта, 36 нафар баъд аз муолиҷа ба хонаҳояшон рухсат дода шуданд. Манбаъ меафзояд, то санаи 23 август дар кишвар 7108 нафар аз бемории COVID-19 шифо ёфта, бар асари он 66 нафар ҳалок шуданд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Охири ҳафтаи гузашта Эрон натиҷаи сарнагун шудани ҳавопаймои мусофирбари Украинаро дар моҳи январи соли равон эълон карда, эътироф намуд, ки ҳавопаймои украинӣ бо ду мушаки ин кишвар сарнагун шудааст ва мушакҳо дар фосилаи 25 сония ба ҳавопаймо бархӯрданд. Тафсилотро Каюмарси Ато тақдим мекунад. Эрон мегӯяд, баррасии қутии сиёҳи ҳавопаймои сарнагуншудаи украинӣ дар Теҳрон нишон додааст, ки ба тарафи ҳавопаймо ду мушак партоб шудааст. Тураҷ Деҳқонӣ Зангина, раиси идораи ҳавонавардии мулкии Эрон, рӯзи 23 август гуфт, мушаки дуввум баъд аз 25 сонияи мушаки аввал ва ҳангоме ки сарнишинони ҳавопаймо зинда буданд, ба ҳавопаймо бархӯрдааст. Эъломияи Зангина гузориши аввалини расмӣ дар мавриди муҳтавои қутии сиёҳ аст, ки дар моҳи июл барои хондан ба Фаронса фиристода шуда буд. Тураҷ Деҳқонӣ Зангина гуфт, 19 сония баъд аз бархӯрди мушаки аввал ба ҳавопаймо садои халабонҳо нишон дод, ки мусофирон зинда буданд. Баъд аз 25 сония мушаки дуввум ба ҳавопаймо бархӯрд кард. Эрон гуфтааст, дар моҳи январи имсол дар замони таниш бо Амрико ҳавопаймои Украинаро дар Теҳрон ба таври тасодуфӣ суқут доданд. Дар ин ҳодиса 176 нафар ба ҳалокат расиданд. Аксари қурбониён шаҳрвандони Канада буданд. Қаблан идораи ҳавонавардии мулкии Эрон гуфта буд, ки сабаби фоҷиа дар иттилои иштибоҳии системаи радар ва набуди муошират дар миёни оператори дифои ҳавоӣ ва фармондеҳонаш аст. Шумо навиди бомдодиро тамошо доред. Дар вилояти Нижни Новгород гурӯҳе аз зодагони Тоҷикистонро боздошт намуданд. Сомонаи Ахбор ком аз қавли хадамоти амнияти федералӣ ё худ ФСБ менависад, ки дастгиршудаҳо ба маблағгузории гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ муттаҳам мешаванд. Бино ба иттилоияи расмӣ, раҳбари ин гурӯҳ ақидаҳои тундрави диниро пайравӣ мекард ва чанд дафъа тавассути ширкатҳои пулфиристӣ ба аъзои Доиш дар Афғонистон пул фиристодааст. Дар наворе, ки аз лаҳзаҳои боздошти ФСБ нашр карда шудааст, кормандони хадамот вориди як манзил шуда чанд марди ҷавонро ба рӯи фарш мехобонанд. Яке аз онҳо иттиҳоми ҳамкорӣ бо террористонро рад мекунад. Бо ин ҳам ба дастгиршудаҳо то 15 соли зиндон таҳдид менамояд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон корманди бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Турсунзодаро барои рафторе, ки шаъну эътибори корманди Вазорати корҳои дохилиро паст мезанад, аз кор барканор кард. Навори баҳси нозири роҳ 22 июни соли равон зери номи баҳси ронандаи қазоқ бо пулиси тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд. Дар Вазорати корҳои дохилӣ гуфтанд, ки фармони барканории Ислом Маҳкамов, корманди 51-солаи бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Турсунзода, 2 ҳафта пеш содир шудааст. Ислом Маҳкамов мегӯяд, 27 сол дар бозрасии давлатии автомобилӣ кор кардааст, вале аз барканор шуданаш эътироз надорад. Дар видеои дудақиқаӣ дида мешуд, ки нозири роҳ мошини боркаширо манъ карда, рақамҳои онҳоро гирифтааст. Ронанда, ки худро шаҳрванди Қазоқистон меномад, роҳи мошини корманди БДА-ро медорад. Пас аз баҳси лафзӣ ронанда бо зӯр рақами мошинро аз дохили мошини хидматии корманди БДА мегирад. Ин навор мавҷи вокунишҳоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба бор овард ва аксаран рафтори нозири роҳ маҳкум шуд. Ва ҳоло барои шумо аз қурби асъори хориҷӣ маълумот медиҳам, ки аз тарафи Бонки Миллӣ чунин таъин шудааст. 1 доллар 10 сомониву 31 дирам аст, 1 евро 12 сомониву 13 дирам арзиш дорад. Имрӯз қурби 1000 рубли русӣ расо 138 сомонӣ таъин гардааст, ки нисбати охири ҳафтаи гузашта 1 сомониву 40 дирам камтар мебошад. Бинандагони азиз, барои ин соат суҳбати худро ба поён мебарам. Ташаккур аз якояки шумо барои бо мо буданд ва то мулоқоти баъдӣ барори кор ва худро эҳтиёт кунед. 3 соат пас бо шумо вомехӯрем.